Да, ма ин сайти зур бровардам. Одами беақл да, ҳар як чизе ки ай ақли худаш берунай, ҳама мошенника. Бо ҳамин қасола мақсад ай ҳамада дар багем туалетни бумага пилмона зиёдтар расход кардаем, чем дар ақл. Барои ҳамин шумо корои хуб кунед. Масалан, шумо як фоида ба давлати худтон мерасонед, як здание месозӣ, як мактаб месозӣ, як чиз месозӣ, уҷа мебарқатиш. Ба фикри ман ҳар яктаи мо дар қишлоқи худмон дорем раҳе ки бояд сохта шавад. И мо метонем амро бисозем. Мо савоб мекунем. Мо метонем уҷа барем баъди чиза. Ёки як мактаб бисозем, метонем. Дагин куклае ки бандо қати хеле бозиш мекунанд ку. Ози аму бандо чи ай? Фикрое ки ай шумо нест. Гуфт Навид, дама да ҳаёт, да дунё, да ай саршавии дунё як одамеро нишон биде ки ҳама дӯст бидорад. Душман надошта бошад. Бисёриё як чиз мегӯянд. Дар видео маълумае ки хондестай. Ози шуморо микрофона дар дастон метаҳанд, дасти почтон ларза мегирад. одаме ки нав омадагие аста, якум бор омадагие ин сайт гирифтагие. Ё тест. Нигоҳ кунед, агар шумо ин сайт гирифта натониста бошен, проблемае. Сахт занг задагие ақл. Салому алейкум. То есть фаҳмиде, на? Ман қатъи одам в среднем 5 минут гап мезанам, 10 инсайт мегирам. В среднем. Просто 5 минут гап мезанам, 10 инсайт. Агар шумо дар 2 соат оли ягон инсайт гирифтагӣ нестен, шумо бояд як рӯза як китоб бихонед. Чтоб камтар зангои ақл вай шавад. Бираса. Озуи ман дар инҷа инсайте ки фаҳмидам мушкилот, яъне барои ҳамин чиз овардан мушкилот фикрона, чӣ гуфтем, ҳаракат, фикрона, муҳит. 100%. Шумо роз мегӯянд ки чӣ фаҳмидӣ? Ман фаҳмидам ки пад аҳма шай битиб дай. И рост мегӯем. Хоб, некем бо чиай агар шумо хеле бигӯен чӣ мешава? Уҳдадория да кӣ мепартоен? Да дигаро. Ба инсайти уҳдадорӣ чӣ хел мегӣ? Айби май ки ма чӣ? Ма ҳамин муҳита интихоб кардам. Ма ҳамин муҳита интихоб кардам. Бо ки инсайто? Биём ҷа микрофон. Салому алейкум. Ай ҳамада инсайти аламовартарин ба фикрам то ҳамичина да ҳамое ки хоб мо то ҳамин қасола мақсад ай ҳамада дар багем туалетни бумага пилмона зиёдтар расход кардаем, чем дар ақлмон. Зури бар, раҳмат. Ози 2 дақиқа вақт метиём. Шумо бояд 5 инсайт бинависен. 5 инсайт бинависен. Чапгитона, қати ростгитон, просто инсайтотона бигӯен, иҷа бигӯен ва қабул кунед. То есть ма следующий якним рӯзи дарсмон ҳамаш оиди инсайт гирӣ мешавад. Агар шумо инсайт гирифта натонед, ози проблемае. То есть шумо инсайт гирифта натонед, медонед чӣ? Ҳичи нафаҳмидам. Ҳичи набудай. Чум чӣ қадар барои худаш гуфт, қа таъриф кард хича, и қавҷа шогирдош актёро хестан, қа гап задан. Тамом чизое ки ӯ гуфт ман медонистам гапро. То есть ман 25 000 Оскар додам. Инсайтое ки ман гирифтам, ман гуфтам так, агар ки ман пеш мефаҳмидам ки ман ҳамин инсайтора мегирам, ман тайёр будам, и хасума додам. Значи дар зурай. То есть шумо айрӯи, то есть инсайт, ҳар як инсайт қадр дорад, ценност дорад. И шумо бояд дар худтон бигӯед ҳамин фикри нав, ҳамин чиза меарзид. Яъне ман шумо да ҷое ки хондагиам, ҳамон инсайтора гирифта, миссияи ман медонед чи ай? Искать в мире лучшее образование, учиться, применять и передавать населению Таджикистана. То есть ман дар дунё мековам беҳтарин илма, што бихонам, бигирам, бисанҷам, баъд биём вай кунам. Салому алейкум, номам Фазлиддин. Яке аз беҳтарин инсайтое ки имрӯз ман фаҳмидам, жалко ки так просто мурдаам.
мақсад модам ки ами чизи чорае ки то ҳамин рӯз ман кор кардам дар оянда кор мекунам қатъи мо гирифта бурда битонем хеле ки саршавии суҳбат гуфта будем ки ғайр як кафан бо амро наметонем бурда не ки чизе ки дар майнаи сар монад дар ҳақиқат то охира то дунёрам бурда метонем но масалан меган ки ин қасума чикор мекунӣ ин қасума намебарӣ уҷа сума бурда намеша не ки ман инамиҷа ози худам дар чиз ташкил кардастам ки қатъи худам мебарам то есть вақте ки ман шумо дар илм тиюм шумо ин илма истифода барен ман дар ин садақаи ҷория мешам ман ин чиза уҷа мебарам баъд одамо маро меган ту кани заводи ту кани нишонте шебин киҷудай дар киҷо ту арматур мебурӣ ман арматура уҷа бурда метонам ози имрӯза чиза ман метонам бурда барои ҳамин шумо корҳои хуб кунед масалан шумо як фоида ба давлати худтон мерасонед як здание месозӣ як мактаб месозӣ як чиз месозӣ уҷа мебари қатиш ин гапам дурӯғае ки ту пула фикр накун уҷа пулдор бошӣ уҷа хеле чиз метавонӣ бурда хеле чиз метавонӣ бурда мост бисоз як ба фикри ман ҳар яктаи мо дар қишлоқи худмон дорем раҳе ки бояд сохта шавад и мо метавонем амро бисозем мо савоб мегирем мо метавонем уҷа барем баъди чиза ёки як мактаб бисозем метавонем бурдаира одама як совет мети кораш хуб мешавад ин чиза уҷа мебарӣ раҳмат бале ташаккур зиёд дальше бо ё сум даст намебардорем шумо салому алайкум яке аз фикрҳои яке инсайтҳое ки мада таъсир кард ҳамин рӯз ин инсайде аста ки ҳама фикрҳое ки ман дар сарам дорам 100% фикре ки дар сари ман дорам ҳама ино қариб ҳамааш аз ман набудааст яъне фикрҳоро дар сари ман муҳити ман дохил кардагиаст бе интихоби ман ман чиза интихоб кардагӣ нестам лекин дар давоми ҳаёт ҳамин муҳит оҳиста оҳиста фикрҳои худша дар ман ҷо кард ки ман ҳозир шахсияте ҳастам ки ягон бигем фикрҳои худмам надорам қариб ранги дидагиен куклае ки бандо қатъи хеле бозиш мекунанд ку ози ҳаму бандо чи ай фикрое ки ай шумо нест 100% раҳмати калон медонед ай ҳама бисёр кира бад мебина ҷомеа одаме ки фикри хча дора вақте ки ҳама мега кинай намеша ту мебурӣ меги ки немеша ҳама тура чӣ меган я машиника я инсайти зур баъози ман худам бо инсайтҳо бировардастам ман я инсайти зур бировардам одами беақл ҳар як чизе ки ақли худаш берунай ҳама машиникай то есть одаме ҳастай ки беақле ки фикр мекуна ки ӯ ҳама ча медона ва илме ки фаҳмиши ӯ берунай ҳама машиникай биё иҷа ки буд пестар аҷоиб волонтёро одамое ки ранги шумо ҳамҷа штагӣ будан як вақт салому алайкум алайкум салом кай навид ҳама каса мо инсайте ки фаҳмидем бояд ҳама уҳдадориро дар худат қабул кунӣ ҳамин инсайти беҳтарине ки ман ба худам чӣ кардам ки ҳамаи уҳдадориро бояд барои худат қабул кардана ёд бигирӣ дар калаи ҳарчи ва ҳарчиро баҳона карда нагардӣ биё ҳамхе бугӯ дод бизан ман такрор мекунам дури баъд ман фикрҳои худман надоштам инсайти ту ҳамиае ки ҳар як фикрое ки ту дошти ин фикрҳои ҳамун 95% будан зури баъд раҳмат то есть представит кунед муҳити мо яъне чихе даже дарс ясубеста просто инами якум ряд дидем чихе мо Таиланд рафтастем чихе дам гирифтем одамо моро медонед чӣ меган меган ака ман Таиланд омадам не ки мада арзонтар шид чем варзоб мегум чӣ ба мега барое ки ман варзоб мерам я 25 нонхӯри дига қатъи мерава ҷурое ки ҳамаи чия медонам советником не ки ҳамаи чия заказ мекунанд вақти шот мешава официанта сини маро мекунанд мега мои хелием ҳар як мисол касе чизе мехара ҳар кас суми хча мети
тамом. То есть фаҳмида, не? То есть мегам мо ака варзоб мерем 20 ҷураи дига мера, и ака у биёр, и биёр, у биёр, у биёр. Баъд шума ки меспурам ма. Аиҷа бо темо чияй? Фақат дар бораи ғайбату, ғибату, ягон дигар гапҳо. Ки буд бо? Ё. Ама чи то есть ӯҳдадорӣ дар ин пул буд. Ана ки нигоҳ кӣ. Метавонӣ гуфта чихе ӯҳдадорӣ дар худат мегирӣ озӣ? Чихе? ما اول فهمیدم که ازی من آخران زینه دایم مشکلی که هست که همون زینه دایم انا برای او ما بالا رفتن در کار همه چیز نه ӯҳдадорӣ ана ки нигоҳ кӣ. То есть ту ӯҳдадорӣ аввал дар пул буд. озӣ ӯҳдадорӣ дар худат чихе мегирӣ? ما باید محیط معلیش کنم Не. فکر озӣ ӯҳдадорие ки дар пул буд дар худат чихе тол метиҳамро. Гап дар пул нест. Гап дар мае ки ма пула ҷалб карда наметонам ё ки бепул карда наметонам. بله То шумо бояд вақте ки ӯҳдадория дар дига чи партофтен, вақте дар худтон гирифтан тарзи дуруст қатӣ бояд ҳамон ӯҳдадориро дар худтон чикор кунен? Дар худтон бигирен. фаҳмидед? То есть масалан ман фикр мекардам ки мисол аввалда мара сахт алам мекард ки комментариҳо безеб менавистам. Сахт алам мекард. Аввал 1 сол пеш. Ман гуфтам мара сахт задиват мекунад. То есть мо иха кори хуб мекунем, иха одамота дастгирӣ мекунем, одам мебурад чум чи менависад. И ман фаҳмидам ки ман ӯҳдадориро дар одамо партофтестам ки шумо гандаен ки мара безеб менависед. Шумо гандаен ки мара безеб менависед. Баъд ӯҳдадория дар худам гирифтам, чӣ хеле кардам? Ман гуфтам ки чӣ ба ман дар ҳамин гап мара ҳам хеле таъсир расидестай. Дар худам. баъд дар болои ҳамин кор кардан асар кард. То есть айби одамо нестай. То есть мардум ҳам ма дар як психолог як гапе зур гуфт. Гуфт Навид, дар ма дар ҳаёт, дар дунё, дар айсаршавии дунё як одамеро нишон биде ки ҳама дӯст бидорад. Душман надошта бошад. Як одам. Роналдо душман дорад? Комментариёш бидро? Одам легендаи футболе. Некем ҳама болельщикои Месси чикор мекунад? Меган бозӣ кардан наметонад. Ё ки Хабиб. То есть як саволи зур дода, гуфт як одам нишон биде ки надошта боша одаме ки ӯро дӯст надорад. Ту гуфт то есть чизе ки дар дунё факт ай тамро алиш кардани намешавад. Ту ё ин чиза қабул мекунӣ ва фикрронии ихта оиди ҳамин чиз алиш мекунӣ, ё ки ҳам азоб кашида мери. Тамом. Ман фаҳмидам ки ӯҳдадорӣ дар ма буда. Одамо ганда набудиян, акаста ин ҳаёт ҳамин ай худаш, а ту бояд таъсир на, то есть ба ман савол додам худамда. Чихе кунам ки таъсири ма дар ҳамин чиз нарасад? барои ҳамин вақте ки фаҳмидӣ ки ту ӯҳдадориро дар дига чи партофтагӣ будӣ, бояд тарзи ҳамон ӯҳдадория дар худат гирифтан дар корай, не ки бояд депрессия нашавӣ. Шумо бояд нагӯед ки ӯҳдадорӣ дар ман тупоём, хеле не. Баъд депрессия шавӣ. Агар ӯҳдадория дар худат ба тарзи нодуруст бигирӣ, депрессия мешавӣ. То есть иҷа сразу савол мешавад, вақте ки ӯҳдадория мисол намедонам там бо аксарияти ҳолат чӣ мешавад? Вақте ки зан шавар ҷудо мешавад, иш ӯҳдадориро дар ки мепартояд? Мардак. Дар занак. Занак дар ки мепартояд? Дар мардак. Айби кияй? Айби уай? Ӯ чӣ мегӯяд? Айби ай. Мисол бо бисёриҳо чӣ мегӯянд? Айби хештаворой. урӯз як кас қати гап задам, гуфт ки ман ака проблема дорам, короче хоҳарам ҷанг карда, қати очам хоҳарам сир хуштоманд ма файрод кард. хеле итай кани линия, кани ҳамон линияе ки ту кашиди пешакӣ ки нашава ҳамин чиз. ман мефаҳмам барои бисёриҳо шумо ҳолате меша ки ман мегӯям савол чияй, шумо надорен савол битен, барое ки дар 2 рӯз ҷавоборо мегирем, саросима нашем. оли ман пага ҳаракат мекунам ки то мумкин 11 шаб ҳамҷа бишинем, агар оли ягон чорабинӣ набоша, саросима нашем. Тамом раҳмати калом. нигоҳ кунед, як чизи дига мегӯмтон. шиносои мада дар бораи ма
бисёртар гапҳои безеб меган, че мада? Хидмат. Мада намеган. Камай обратной связи. Барои чӣ? На ин, то есть айруи логика бугӯй. Гапҳои безеб бисёртар бояд да ма биган ё да шиносом? Да ма бояд биган. Ам хест? Ма бояд мада биган. Шумо чӣ кор кардастен? Ям актёра бисёриё медонам бисёре. Якам актёр мешид, мо 1 сол кор намекардем. Алло шоида ягон актёр дар амиқа одам, дар амиқа вақт ягон актёр, ягон одама тайёр кардаги нест. Бисёриё як чиз меган. Дар видео маълумае ки хондастай. Ози шуморо микрофона дар дастон метан, даст почтон ларза мегира. Вақте ки камераро дар рут мекунан, ту номта аёдот мебурори. Номта. Кира ози камераро дар руш кунан, хича гум мекуна полни. А и одам нестан. Дигаро як сабаб доранд. Меган ино ба зур гап задастан, вай доранд, да? Барои ҳамин